Душанбе-Сити поздравляет всех вас с наступающим Новым годом. Пусть этот год подарит вам много счастья, удачи и много улыбок. Ако? А? Мошин нигоҳ кунам, мошина? Мошина куҷош нигоҳ мекунем, ко? Бачаҳо, ин дом ганда де, ако. Ҳамту то фаромдантона чорта балонтона ғас ғас корча мезанду, фӯс кара мемонад де. Ман нигоҳ кардистам, 10 сомон тид. Э, не, даҳкор не, оз ман 10 минута медаром, мебуром. Ако, бачаҳо ганда де, лобовой тон ғишт мепартон. Ғишт ки мезанад, лобовой мешиканад де. Амба 10 сомон тид, агар ман нигоҳ кара меистам. Ким нигоҳ мекунад? Ман ҳамча меистам то фаромдантона. 10 сомон, ако. А, Бехавотир мешавад, ако. Мана бошад, ко, на. Шуд, Нигоҳ ако? кунам. Шуд, ако, ман ҳамча қирил кира меистам. Бехавотир. Майла. Айлша? Майлаш. Бемалол, ако, дароед, ман ҳамҷа меистам. Бо дитта дига мошин биё. Ширкати дорусозии «Виста» хоҳони саломатии шумост.